вақте кас имрӯз аз деҳаи баландкӯҳу дурдаст ва хушманзари ворух дидан мекунад ва ба кору пайкори созандаи ворухиён якбинона назар меафканад, маънии гуфтори ёрон аҳл бошанд кор саҳл астро ба хубӣ дарку эҳсос хоҳад кард. пиру барнои ворух имрӯз аҳлонаю сарҷамона баҳри ободии сарзамини аҷдодии хеш камари ҳиммату ҷавонмардӣ бастаанд. силсила иқдомоти созандаи бунёдкоронае дар ин деҳа роҳандозӣ намудаи роҳбарияти давлату ҳукумат ва пайваста ҳалли мусбии худро ёфтани мушкилоти иҷтимоии мавҷуда боиси рӯҳбаландиву ризояти кулли мардум гардида, имрӯз сокинонаш алахусус ҷавонмардони ватандӯсташ таҳти сарварию раҳнамоии шаҳрдори Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода даст ба дасти ҳамдигар дода баҳри ободонии манзилу кӯчаву маҳаллаҳои хеш ҳамарӯза сидқан меҳнат мекунанд. сокинони деҳа низ аз ҷониби худ пайваста аз иқдому ташаббусҳои созандаи шаҳрдори ободкори Исфара амалан ҷонибдорӣ менамоянд. дар атрофи раис сарҷам ва саргарми амалҳои неку ободгарона ҳастанд. имрӯз ҷавонмардони саховатманду ватандӯсти ҳимматбаланди ворухӣ ин иқдому ташаббуси неку созанда ва ободкоронаи худро беш аз пеш тақвият мебахшанд. бунёди майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва боғи фароғатӣ дар маркази деҳа аз ҷумлаи иншоотҳоест ки дар он корҳои сохтмониву ободонӣ вусъати тоза мегирад. иқдоми дар маркази деҳа бунёд намудани боғ боиси фаровмандии мардум алахусус ҷавонону наврасон гардидааст, зеро дар деҳа то ин муддат ҷои роҳату фароғате набуд ки мардум фориғ аз кор истироҳат кунанд. дар ин ҷо аллакай сутуни барқади парчами миллӣ бо баландии 48 метр қад афрохта бунёди гулгашту нишастгоҳҳо ва фаввораҳо ки ба ҳусни деҳа шукӯҳи хоса зам менамояд идома дорад. дар маҷмӯъ майдон ба яке аз мавзеъҳои ободу зебои деҳа мубаддал хоҳад гашт. корҳои аз навсозии хонаи маданияти ҷамоати деҳоти ворух босурат ва мутобиқ ба талаботи меъмории миллию муосир идома дошта аллакай намуди қасри воқеии фарҳангро ба худ гирифтааст. ҳар нафаре аз сокинони деҳа ки ин рӯзҳо бо мақсади шиносоӣ бо раванди корҳои навсозӣ вориди иншооти мазкур мегардад, баъд аз тамошои боздиди он бо рӯҳии баланду болидахотир берун меояд. ин иқдоми неку созанда тибқи дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ рӯи кор омада бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва бо маблағгузорӣ аз бюҷети вилоятӣ дар ҳаҷми 12 миллион сомонӣ амалӣ мегардад. воқеан ҳам аз навсозии қасри фарҳанги ворух ки дорои 650 ҷояи нишаст буда, дар ошонаҳои якум ва дуюми он бунёди толори аҳди никоҳ, китобхона, утоқҳо барои маҳфилҳои мухталиф ва кошонаи ҳусн ва нақша гирифта шудааст, ба рушди фарҳанги миллӣ ва ҳунарҳои мардумӣ мусоидат хоҳад кард. ҳамзамон бо маблағгузории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят дар мактаби таҳсилоти умумии рақами 23 бунёди бинои иловагӣ иборат аз 8 синфхона бо сифати баланд ба анҷом расида корҳои ободониву кабудизоркунӣ идома доранд. маҷмаи варзишию истироҳатӣ ки дар яке аз гӯшаҳои зебоманзари деҳа аз ҷониби соҳибкори муваффақ Абдуҷалил Савриддинов бунёд гардида истодааст, ба яке аз маконҳои фароғату истироҳати сокинон табдил хоҳад ёфт. майдонҳои калону хурди муосири футбол, ҳавзи шиноварӣ, чойхонаву маркази дилхушии кӯдакон, нуқтаҳои дигари хизматрасонӣ аз ҷумла иншоотҳоянд ки дар ин ҷо бунёд мегарданд. боиси хушнудист ки сокинони деҳа низ ҳар яке дар ободонии кӯчаву маҳалла ҷойҳои ҷамъиятӣ ва манзили худ саъю кӯшиш ва самгузорӣ менамоянд. шоистаи таҳсину сипос аст ки ташаббусҳои созандаи бунёдкоронаро фарзандони асилу соҳибкорони ватандӯсти деҳа ки дар хориҷи кишвар қарор доранд бо хайрандешиву олиҳимматӣ амалан ҷонибдорӣ мекунанд. бо самгузории онҳо алҳол симои ворухи азиз комилан дигаргун гаштаву рӯ ба ободиву зебоӣ овардааст.